собиқ лейтенанти калони агентии мубориза бо маводи мухаддир ва вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон Муҳриддин Имомов ки моҳи феврали соли 2020 бо ваъдаи авфи мақомот аз Туркия ба Тоҷикистон баргашта буд, бо ҷурми ифротгароӣ ба 6 соли зиндон маҳкум шуд. наздикони Муҳриддин Имомов дар суҳбат ба пойгоҳи хабарии Бомдод гуфтанд ки мурофиаи парвандаи ӯро ба таври шитобзада ва амалан пушти дарҳои баста дар толори боздоштгоҳи шаҳри Душанбе доир карданд. ҳукм рӯзи 20 октябр эълон шуд. субҳи 20 октябр ба хонаводааш занг зада гуфтанд ки имрӯз ҳукмаш хонда мешавад. онҳо аз вахш то ба Душанбе омаданд ки додгоҳ аллакай тамом шуда буд, гуфт яке аз наздикони Муҳриддин Имомов. майдаби Худоёрова модари Муҳриддин Имомов ки ҳамроҳи писари дигараш Сайфиддин Имомов дар Истамбул зиндагӣ мекунад, гуфт ки ин ҳукм сахт нороҳаташ кардааст. охир ман бо умед ва боварӣ ба ваъдаи авф писарамро иҷозати баргаштан ба Тоҷикистон додам. аз куҷо медонистам ки бо ваъдаи авф мебаранду баъд зиндонаш мекунанд. наздикони Имомов оло талош доранд то аз ҳукми додгоҳ ба зинаи болотар шикоят баранд. онҳо мегӯянд ҳабс ва инак ҳукми зиндон 5 фарзанди хурдсоли ӯро бесаробон боқӣ гузошт. Муҳриддин Имомовро мақомоти амнияти рӯзи 7 июл дар ноҳияи Вахш дастгир карданд. ӯро аввал гӯё бо гумони дуздӣ дар ошхонае ки ӯ дар шаҳри Бухтар мечархонд дастгир карданд, вале баъди чанде бар асоси моддаи бадноми 307 иловаи 2 ба ифротгароӣ бо истифода аз интернет айбдор карданд. наздиконаш маълумоти дақиқе дар бораи айбномаи ӯ надоранд ва мегӯянд ба онҳо ҳамин қадар вақт гуфтанд ки Муҳриддин гӯё кадом мақолаи оппозитсиониро дар интернет ё лайк мондааст ё бознашр кардааст. Нуриддин Имомов моҳи июл як рӯз қабл аз боздошташ муроҷиатномаи видеоиро ба номи Рустами Эмомалӣ ва Шорух Саидзода сабт карда буд. дар ин видео ӯ мегӯяд ки шумо ба ман санади авф додед, вале ҳоло мақомоти амниятӣ маро кофта истоданд ва ошхонае ки ман доштам ва чанд кас он ҷо соҳиби маош шуда буд, дигар дар ҳоли барам хӯрданӣ аст. Муҳриддин Имомов 37 сол дошт. аз соли 2015 то феврали соли 2020 дар шаҳри Истамбули Туркия кору зиндагӣ мекард. ӯ соли 2007 то 2013 дар агентии мубориза бо маводи мухаддири Тоҷикистон ва сипас то сафараш ба Туркия дар раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе кор кардааст ва унвони лейтенанти калонро дорад. ӯ фарзанди Камолиддин Имомов, як узви ҳизби феълан дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломист. падари ӯ соли 2012 вафот кардааст. исми Муҳриддин Имомов ва бародараш Сайфиддин Имомов соли 2016 замоне расонае шуд ки онҳо дар як мусоҳиба бо нашрияҳои мухолифин гуфтанд мақомоти Тоҷикистон ба наздикони онҳо иҷозати сафар ба Туркияро намедиҳанд ва чанд дафъа онҳоро аз фурудгоҳ ва ҳатто аз марзи Исфара бо Қирғизистон баргардониданд. дар аввали соли 2017 Масъуд, писари Муҳриддин Имомов ки он вақт дар синфи 3 мехонд, дар як муроҷиатномаи видеоӣ аз шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ хоста буд ки барои ба Туркия ба назди падарашон рафтан ба онҳо кӯмак кунад. ба дунболи мақомот ба зидди Муҳриддин Имомов парванда кушода аз ӯ талаб мекарданд ки ба Тоҷикистон баргашта бегуноҳии худро исбот кунад. моҳи августи соли 2017 ӯ дар Туркия бо дархости мақомоти Тоҷикистон дастгир шуда то моҳи июли соли 2018 11 моҳро дар боздоштгоҳи Измир ба сар бурд, вале мақомоти Туркия дар ниҳоят аз истирдоди ӯ ба Тоҷикистон худдорӣ карда моҳи июли соли 2018 озодаш карданд. соли 2019 мақомоти Тоҷикистон Муҳриддин Имомовро авф карданд ва ӯ моҳи феврали соли 2020 ба Тоҷикистон баргашт ва дигар ба масоили сиёсӣ қӯш намешуд ва ҳамроҳи аҳли оилааш дар зодгоҳаш ноҳияи Вахш ба сар мебурд.